Ассалому алайкум, бародарон ва хоҳарони азиз. Имрӯз мо тасмим гирифтем, ки ба шумо тарзи фотошоп, яъне ки монтажи сурат, тарзи ҳамонро монтаж карданашро нишон диҳем ба шумо бо программаи Snapseed. Медроем дар программа, сурат выбирать мекунем. Сурат выбирать мекунем. Мисол, нигоҳ кунед. Вақте ки сабт мекунем, сурат беҳад зебо меояд. Тарзи монтаж кардани сурат. Худи сурат анамин хел аст. Вақте ки мо монтаж мекунем, мисол, инс мебарем, ин хел мешавад. Инс мебарем, ин хел мешавад. Ва дута тагу боло. Боло мебарем, мисол, ин хел мешавад. Аз ҳама хубаш, ба фикрам, анамин хел ё ин хелаш дар 50 монем, беҳтарин мешавад сурат. Аз ҳама шумо хоҳиш мекунем, бародарони азиз. Пеш аз ҳама видеоро тамошо кардан, лайк ва подписатсияро ҳатман кунед. Ва дар история имои худ поделиться кунед, ки то ҳама бубинанд, чӣ гуна фотошопи беҳтарин аст. Раҳмат барои дастгириятон.